Шеров Саидалӣ, ай Тоҷикистон, ноҳияи Ҳамадонӣ. Хеле мушкилӣ дорам. Ҳамин бародар, ҳамин бародар ай мо ба маблағи 12 950 доллар, 69 ҳазори русӣ гирифтааст. 2009 баромадааст. Гирифтагӣ дига наёфтем. Заявление забонхат ҷа аст. Ваъда дод, ки як моҳ пас ма метавон. Гирифтаи омадгиай 5-6 сол мешавад, телефон намекунад. Телефонша ёфтам, занг задам, угрожать кард, ки дигар телефон накунӣ, ҷурои калабор дорам, калата мебаранд. То ҳол занг мезанам, телефонша намебардорад. Ба ҳамин хотир омадаам. Хеле мушкилӣ дорам. Пеш Каромат Шариф, ки хеле дастгирӣ мумкинам. Мо бародаро, се чор бародар Москвада кор мекунем. Як бародари дигаамон дар Тоҷикистон ба номи сум рӯй мекардем, сум ҷамъ мекард, то расход нашавад, бародаро оиладор шаванд, хона бигиранд, сума расход накунанд. Он бародар гуфта: «Ма сума мара тед, ма оборот метавон, сум гум нашавад». Сума гирифтам. Хеле вақте ки сум суроғ кем, хонахар шудем, сум суроғ кем, гуфт: «Имрӯз метавон, пагоҳ метавон». Ҳамин хел, ҳамин хел чанд қадр давон. Як рӯз қаблем забонхан нависонда, ки як моҳ пас мо мегардем, метавон. Бале, забонхада нависондаги 18.05.2009 забонхата нависонда, ки як моҳ пас сума бармегардон. Ҳамин хел дига барнагардон. Ҳамин хел баромад омад. Давлатов Сайҳомид Алиҳмадович, соли таваллудаш 1972. Оя хеш табор бадтағоман, навасаш, навасаи дахту, таваллуди ноҳияи Ҳамадонӣ аст, баъд дар шаҳри Душанбе зиндагӣ мекард, ноҳияи Рӯдакида. Падар дора, бародар дора. Бародараша занг зем, бародараш гуфт, ки хай, мета, мета. Гуфтем: «Чӣ хел метавонад? 7-8 сол шида баромага, телефон ақаллан телефон намекунад, ки хай, бародарам хел проблема, тоқат кунем». Телефона намекунад. Падараша гуфтем, падараш мега: «Равем, кушенеш». Мега: «Чӣ мара мегӣ? Одамкиш нестем». Мо падари калонтаре пурсидем. Се ака додар, мо ҳам хел кор мекунем, ба бародара рӯй мекунем, ба дасти бародар гирифтаам. Хеле кардем, мо ҷамъ мекунем. Вақт оиладор набудем. Вақт ҷамъ мекунем, хона танг буд, назди ҳавлигӣ участка танг буд. Гуфта ҷамъ кунем, ба очират бародаро қати участка бигирем, ҷиддӣ шем. Ҳамин хел мақсад доштем, ҳамин хеле кардем. Фарзанддор, вале ду духтару ду писар дорам. Ҳозир зиндагӣ қин шуда, ҳамин хотир наомадем Москва, дар ин азоб кашида, чиз кашида. Мо 2001 Москва меомедам. Зимистон мешавад, мерам, гоҳ мешавад, зимистон местум. Ҳамин хел зиндагӣ, ҳамин Россия. Сайд духтару бачааш медонам, мебинем зиндагиро, зиндагии фарзандои худна буд, чӣ мешавад. Хай, бачааш натаскала ису ису хай харидагӣ моро мефура кемтаи. Телефонам як 3-4 моҳ пеш занг задам, хеле угрожать кард, дигар занг назадам. Гуфтам: «Хай, бефоида қатъи будам». Омад, медонам, ки Воронежский область, аниқша намедонам, кум район, кум қишлоқ. Гуфтаниам, ки сума ба хубӣ баргардонад, та суми гирифтагира қарз. Мо ина тоқат кем, 6-7 сол ина тоқат кем. Ина хай, хешта бора, ман зиндагӣ дора, хай, хел положение мешавад. Мо фикра кардем, як бор занг назад, ки хай, бига, ки ина додари, акаи, хай, манам проблема дорам, проблема буд, шуд, хай, рӯӣ мекунем. Шароити моро бояд бифаҳмам.